Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони рахш теҷӣ. Бародарон, дар имрӯза видео 15 та мошини арзон ва қимат омода кардагим, пешкаш мекунем. Видеои моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро лайк гузоред ва дар комментариya нависем ба шумо чӣ хел мошинҳо даркорад. Мо кӯшиш мекунем ки дар видеоҳои оянда пешкаш шумо кунем. Агар имконият бошад, бародарон, видеои моро падилитса кунед ба имо ва ба даргаҳи сайтоятон. Мо ҳар рӯз якта навор пешкаш мекунем. Курси имрӯза бародарон 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2110 дӯстони азиз, соли барошаш 10000 май. Судишфурӯш бензини холия, объем мотори 5 литра, коробка передачаш механикай. Состояние мошин беҳтаринай бародарон, мошина ҳама ҷош кардагай. Як сурат тонировка дорад, 4 дал электрпакета, 4 та балони нав дорад. Самбуфери музикани Sony дорад бародаро. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 17000 сомона бо курси имза гирем 111000 рубл мешавад. Хайбо мумкин арзон кунад. Рақамош дар роҳи экрани шумо кадомитон дар мошин маъқуле ки хариданед, марҳамат занг занед. Мо навори имзаона давом медиҳем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародаро седан, соли барош 1997. Судишфурӯш бензин газ кор мекунад, объем моториш 1.6 литра, коробка передача автоматай. Состояние мошин беҳтаринай бародаро, ягон камбуда люк дорад, ҳама ҷош хушрӯ кор мекунад, хадавой. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 27500 сомона бо курси имза гирем 180000 рубл мешавад. нархи охирон шояд гуфтааст, дигар арзон намеша. ҳай кадомитон бо дигар маълумот гирифтанен бародарон, занг занен гирен дигар маълумотша. дар канали мо меҳмон бошен, обуна шавен ва якта лайк гузоред ва далш тамошо кунед видеонаворо. раҳмат барои ҳаматон дӯстони азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини боркаш бародаро Hyundai Porter 2, соли барош 2008. мошина состояниш беҳтаринай, нахардуай бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 55000 сомона бо курси имза гирем 361000 рубл мешавад. солиш 2008 чӣ хеле гуфтум, мошин навай чизош. кадомитон харидорем бародаро, занг занед дигар маълумотша гирен. мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira бародаро, соли барош 10000 май. Судишфурӯш бензини холия, объем мотори 1.616 инжекторай. коробка передачаш механикай. состояние мошин беҳтаринай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 45000 сомона бо курси имза гирем 296000 рубл мешавад. 8 моҳи дигар бародаро ҳуҷҷат дорад мошин. дигар ягон камбудӣ надорад бародаро. бо арзон мешавад 45000. кадоми мошин харай, занг зана, дигар маълумотша бо мегӯянд. ина бародаро, марҳамат, мошини беҳтарин, кадомитон харидорен, занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex дӯстони азиз, соли барош 2001. Судишфурӯш дизелай, объем моториш 1.8 литра, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин нахардуай, беҳтаринай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 30000 сомонай бо курси имза гирем 197000 рубл мешавад. кадоми мошин харай, ҳамин Starex хариданай, биён ай пеш бинан. бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад бародаро. рақамош дар роҳи экрани шумо, занг занед, дигар маълумотша гирен. мо навори имзоро давом медиҳем. агар такрор шава, кадомитон агар дар канали мо меҳмон бошен, обуна шавен бародаро. мо ҳар рӯз якта видеои нав пешкаш мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Газели грузовик бародаро 3302, соли барош 2007. Судишфурӯш бензин газай, объем мотори 4.5 литри инжекторай бародаро. мошин беҳтарин аст, состояниш ай Россия овардагай. 6 та балони нав дорад, 6 та диска дорад. состояниш беҳтарин, рамаш усилитель 5 тонагай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 80000 сомона бо курси имза гирем 526000 рубл мешавад. кадоми мошина хариданай гуфтагай, биё ай пеш бинанд, бо муомила мумкин доштагист. рақамош дар роҳи экрани шумо бародаро, занг занед, дигар маълумотша хатон гирен. мо навора давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lancet дӯстони азиз, соли барош 2006. Судишфурӯш бензин газай, объем мотори 1.6 инжекторай.
коробка передачаш механикаи мошина ҳолаташ беҳтарин бародаро, яксола тонировка дорад, ҳама ҷош хубаи чизош. қарор дар шаҳри Душанбе нархаш 29000 сомон бо курси имза гирем 190000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад. кадоми мошин харай рақамош дар рӯи экранашон бародаро на занг занед, дигар маълумотша гиред. мо навори имзаоно давом медиҳем. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. ваз 2114 бародарони азиз, соли барои 2004 судишвориш бензини холияй, объем мотори 1.5 литр, коробка передаҷаш механикай, мошина аккумулятораш навай бародаро, ходовоиш созай, балонош 80%, 4 моҳи дига тонировка дора. мошинаи учёт баровардагӣ алишам мешавад, хе вариант дорад. як камбуди камтара кам бамперош краскам мекинин гуфтагӣ ҳамқа кор дорад. дигар маълумот қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 23000 сомон бо курси имза гирем 151000 рубл мешавад. кадомитон мошини алиш доред, марҳамат вариантона пешниҳод кунед. рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед ва дигар маълумотша гиред. мо навора давом медиҳем. мегзарем аз 9 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A, дӯстони азиз, Vectra соли барош 1995, судишвориш бензини холияй, объем мотори 1.6 коробка передачаш механикай, ҳолати мошин беҳтарин бародаро. қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш 26500 сомон бо курси имза гирем 174000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад, алишам мешавад. кадомитон мошин харен ёки алиш кардани вариантона пешниҳод кунед. дар ҳамин номерош имо, вайбер, ватсап, телеграм ҳамаш ҳастай. ина бародаро занг занед, дигар маълумотша худтон гиред. мо навора давом медиҳем. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D, дӯстони азиз, соли барош 2001, судишвориш бензин газе, объем мотори 2 литр, коробка передачаш автоматай. мошина ҳолаташ беҳтарин бародаро, 4 та балони нав дорад, задни камера дорад. мошин қарора дар шаҳри Душанбе, нархаш 48000 сомон бо курси имза гирем 315000 рубл мешавад. кадоми мошин харай гуфтааст, муомилаи хуб мекунем, арзон мешавад. варианти алишиам дора, вариантона пешниҳод кунед бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо, марҳамат бародаро, занг занед. мошин тоза, беҳтари ҳам камбудӣ надорад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla бародарони азиз, соли барош 2001, судишвориш бензин газай, объем мотори 3 литр, коробка передачаш механикай, ҳолати мошин нахадуай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 43000 сомон бо курси имза гирем 280000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро. кадомитон мошина хариданӣ ёки дар коратона занг занед, дигар маълумотша худтон гиред. мо навори имрӯзаона давом медиҳем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс, дӯстони азиз, соли барош 1995, судишвориш бензин газе, объем моториш 2 литр, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ хубай, нахадуай бародаро, яксола документ дорад, газ бензинаш хушро кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 35500 сомон бо курси имза гирем 233000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад. кадоми мошин харай занг занед, дигар маълумотша гирем бародаро. беҳуда занг назанам, гуфтагӣ барои нархша пурсидан, нархшам дида бародаро. кадоми харидем марҳамат. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. як та дига бародаро, Mercedes-Benz C-класс, объеми, соли барош 2000, судишвориш бензин газе, объем мотори 2 литр, коробка передачаш механикай. мошин беҳтарин аст, мошин нахавода, мошин вагония, як даст гаштагиай. 4 та балони нав дора бародаро, 10 моҳи дига тонировка дора, ҳуҷҷатош ҳастай. мошин пӯшидагӣ, задагӣ, царапина ягон чи надора. мошин як даст гаштагиай, кондитсионераш хушро кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 67000 сомон бо курси имза гирем 440000 рубл мешавад. мошин муомилаи хуб дорад, бо арзон мешавад. кадомитон мошин харед, занг занед, дигар маълумотша гиред. бо арзон мешавад, марҳамат. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi бародаро, Nexi нав, соли барош 2000, судишвориш газ бензинай,
объем мотори 5 литраи коробка передач механикай. ҳолати мошин беҳтарина, мошин тоза нигоҳ кардаги кам гаштагиай. 6 моҳ ҳуҷҷат дорад бародор, аккумулятори нав дорад, 4 та баллони нав дорад. қарор дорад аз шаҳри Душанбе, нархаш 35000 сомона бо курси имза гирем 230000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад. мошин ягон камбуд дорад, ҳамаш тайёра, ягон расход надорад. ба маълумоти соҳиби мошин рақамош дар рӯи экран шумо кадом метавонед мошина хариданӣ ки чӣ кардани марҳамат занг занед, дигар маълумотша гирен. мошин бе расхода гуфтааст, ҳамин хел маълумот роӣ кардагиам. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. ваз приёра дӯстони азиз, соли барояш 12009 судишвуриш бензини холияй. объем моторош 1.8 литрай, коробка передач механикай. мошина ҳолаташ хубай, навай бародаро, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, яксора тонировка дорад. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, баро кондитсионер дорад, кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 38000 сомона бо курси имза гирем 250000 рубл мешавад. мумкин бо арзон кунад, кадом ту дар мошин маъқулай, назанг занед, дигар маълумотша гирем. ин буд 15 мошини фурӯши. мо дар комментария нависем ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кунай. мо дар видеоҳои оянда пешкаш мекунем. худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои оянда.